Ассалому алейкум, апаҷонои азиз, хоҳарҷонои азиз, номи ман Нижа. Ман элитный директор компания Faberlic мебошам. Ҳамаи шумо апаву хоҳароне, ки дар хона мешинед, ба кор даъват мекунам. Кор онлайн буда, тариқи телефон аст. дар кадом давлате ки набошед, ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар Россия шумо метавонед қатъи мо ҳамкорӣ карда, омӯзондан, регистратсия кардан, тӯҳфаҳо, ҳамааш аз ҳисоби мо аст. апаву хоҳарони азиз, медонам вақте ки шумо дар бораи Faberlic мешнавед, шумо фикр мекунед, ки ин танҳо хариду фурӯш аст, лекин дар асл ин тавр нест. дар командаи ман зиёда аз 6000 нафар занҳои тоҷик кор ва фаъолият мекунанд ва соҳиби маошҳои хуб низ ҳастанд. мо аз шумо пул намегирем ва мо ба шумо пул намедиҳем. Мо ба шумо роҳи корро меомӯзонем. Компания аз ҳисоби товарооборот ба шумо маош медиҳад. занҳои азиз, подписчикои меҳрубон, ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунам дар компанияи Faberlic ва дар группаи Манижаҷон. ҳамаи занҳои мо 6000 зан ки кор кардестиянд, барои шумо ҳам даъват мекунам, ки кадоме ки ҳоло кор кардагӣ нестай, ягон ҷои пушаймонӣ надора ва ягон ҷои тарс надора. агар ки шумо хоҳиши пул кор кардан дошта бошед, ба Манижаҷон нависед, номеро дар рӯи экрана, ҳамаша барои шумо оддӣ карда мефаҳмонанд ва дар группаи Манижаҷон розыгришҳо мегзарад, тӯҳфаҳо метиҳад, аз тарафи наставник барои шумо тӯҳфа дода мешавад. Регистратсия обученияш бесплатния, нависен, ягон ҷои қини надора, ҳамаша барои шумо мефаҳмонанд. анами хел вақте ки муваффақ шудем, хел бонусҳои бо пули калона барои шумо аз тарафи компания дода мешавад ва маоши хуб 21 рӯз пас шумо аз тарафи компания мегиред. саломат бошед. ассалому алейкум ба кулли подписчикони азизи ма, ба ҳамватанони азиз саломи худро мерасонам. хушомадед ҳама каса ба канали ма. имрӯз тарзи тайёр намудани творожни пирога барои шумо нишон метиҳам. беҳад пироги болаззат ва дар хонаи ҳамамон ба фикрам айни ҳол творог ҳастай ва мехоҳем ки творогав ягончи пазем и беҳтар мешавад. ба мо лозимай 1 пачка разрыхлитель, 4 пиёла орд, 4 дона тухм ва 1,5 пиёла шакар, 2 маргарини 200 грамма, 400 грамм маргарин ва творог агар ки 800 грамм ё 1 кило боша, и бо беҳтарай. ҳозиража твороги ма 500 граммай. агар бо бисёр боша, бо хушрӯтарай. дӯстони азизи ма, лаззатшам дигар мешавад. ма ки ҳами 500 грамм доштам, ма хостам именно ҳамира тайёр кунам, ки барое ки беҳад бамазза мешавад. ман нағз мебинам ва ҳамаи фарзандои ма ҳам нағз мебинанд. чизи полезния творогаш. анамха дӯстони азизи ма, аввал маргарина дар ҳарорати хона монда камтар мулоим мешавад. мегирем бо орд, анамхел умоч борӣ мекунем, анамхел крошка тайёр мекунем ва як пачка разрыхлителам ҳамроҳай даронашда. тамом тестаи мо ҳами қачиз дора: орд, разрыхлитель ва маргарин. и шакар, тухм ва творог барои начинкашай. ҳозир анами теста аз ҳамин се чиз иборатай. мо анамхел крошкара мекунем. 4 пиёла орд анамхел хушрӯ мерасона. як рецепти 400 грамма маргарини ки 400 грамм дора. мақсад бо листи майда боша, листи ки вай боша, калони бад боша, бо хутон расшотона бигирен, каму зиёдша хутон илова кунен. листи мара ҳама медона дӯстони азизи ма. листи ма 33 ба 31, дарозиш 33 сантиметр, бариш 31 сантиметр. анами листа ма анами 400 грамм тайёр кардам. маргарини 400 грамма қати беҳад хушрӯ мебиёяд. творогам 500 граммай. ҳозир айма 1,5 стакан шакар ва 4 дона тухм анамхе ҳамроҳ мекунем. и я рецепти навай дӯстони азизи ма, барое ки пеш бо парсудагӣ будам ва ё дига хел ҳамихали рецепт тоқати будан. беҳад лаззаташ нотакрорай. хай ман медонам подписчикои ма ки боварӣ доранд, тайёр мекунанд. и барои шумо буд. ман чизе ки дастрас боша, шумо ҳамин хел шароити тайёр карданша дошта бошед, ман ҳамура бо нишон метиҳам. мешава кулинарияда бисёр чизо, рецептҳои қиин ҳастай.
ба баъзе чизо ба желатин тайёр мешавад. Ман ба желатин айни ҳол ягон бор ягон чиз тайёр кардагӣ нестам, дӯстони азизи ман. Кадоме ки чизе ки гуфтагие ба желатин тайёр мешавад, ман аввал кофта желатини ҳалола ёвом, баъд ман барои шумо нишон медиҳам. Барое ки желатина бисёр гапо гап задагиянд, ҳалолаш ҳам ҳастай. Агар ки ман ҳалолша ёвом, баъд нишонтон медиҳам. Айхел ҳозир ман ҳалол вабше желатин аз магазино нахаридагиям. Мехоҳам ки аз ҳами кондитерский рафта пурсида чизи ҳалолша бигирам ва барои шумо ягон чиз ба желатин тайёр мекунам. Бисёр чиз ҳаста ниҳада, иншоалло оҳиста оҳиста ҳамаш бо ризоги Аллоҳай нишон медиҳам. Анам хел крошкара ду тақсим мекунем. Аввал нимша дар поён, як қисми дигарша амхе ба чашм мебинем ки ду тақсими пурра шава. Баъди начинкара рехтан бо ними дигарша аз боло амхе мепошем, амхе рости хушрӯ мекунем ки баъди ки пух рости хушрӯ биёяд, баланду паст набоша. Ина дӯстони азизи ман дар ҳарорати 180 градус пухтемша. Дар мобайни духовка мемонем. Аввал духовкара метаспонем, гарм ки шуд мемонем. Камтар ки хунук шуд ман мебуримша. Инам хел бо шакли ромбик буридам. Баъд ки хунук боша, вақте ки мечинем дар ягон тарелка мегирем ороиш доданда, баъд сахарни пудрара охирон мекунем. Агар гарм боша об меша сахарни пудра. Ҳозир вақте ки хунуктар шудагие сахарни пудраш об намешава бикунем. Ина бинен беҳад резона ки хушрӯ омадагие. Шумо агар бо як борига такрор мекунам, творогтон бисёр боша, шумо бисёр илова кунед, ҳеҷ гап надора. Бо беҳад бамаза меша, ҳарчанде ки творогш бисёр боша. Инам ки дар як маърака асоси мо дар Рамазон беҳад чизои бо лаззат мехоҳем. Барои ифтор чӣ қадar ҳаракат мекунем ки як чизаке ки ҳамихел бо лаззат тайёр кунем дар ифтор. Анамихе рецептҳои осон дар канали ма дида мешава. Кадоме ки чизе ки мехоҳад дароен дар канали ма поён равен. Чанд сол шуд ки амхе рецептҳои бо лаззат партуфтестам бо забони тоҷикӣ худмон пурра када фаҳмондагиям. Тамошо кунен. Иншоалло омади Рамазонай. Ҳар чизако мепазем, бо дар Иди Арафа мепазем ҳамин чизора. Намхе дӯстони азизи ман саломат бошен. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. Ҳамаи шуморо ба мисли апа ва хоҳар барои худам қабул кардагиям. Барое ки ҳаматон меҳрубонен, суханҳои нағз менависен комментарияда. И як мотиватсия, ҳар як тайвае ман мехонам, дилам пур мешава ки инсонҳои беҳад нағзи, инсонҳои хоксор бисёранд. Гарчанде ки дар личка бо менависанд дар WhatsApp, беҳад подписчикома дӯст медорам. Аз барои Аллоҳ ҳамашона. Дастгириро фаромӯш накунен, пешравӣ аз моа. Дӯстони азизи ман, имрӯз бо хостам ки тарзи тайёр намудани баурсак. И як намуд чӣ мегаанша? Воздушни дрожжевой тестай национальни аз ҳами Қазоқистона, мардуми Қазоқистонай. Баурсак беҳад болаззатай. Хостам ки барои шумо тайёр кунам ки шумо ҳам амхе пазем. Осонай ва лаззаташ амхе болаззатай. Я чӣ хел бугумтон? Амихе мехӯрен, ба мазагиш аҷоиботай дӯстони азиз. Ман худам ки хӯрдам дар чанд маъракаҳои қазоқо, беҳад болаззатай. Ва чӣ анъанае ки дошта бошанд, ҳам якбор барои Наврӯз гуфта бисёр тайёр мекунанд. Бо инами ягон зодрӯз дошта бошанд, ягон ҷамъомад боша, ягон идои хучон боша, аввал дар дастархоншон бе и маъракашон намегзарад. Беҳад бамазаакай. Дрожжевое тестамон расид. Дидем ки ним литр оби ҷӯшида, оби хеле гармакай, ним қошуқча дрожж андохтам, баъд шакар, як қошуқча намак ва як қошуқи калон шакар рецептишда. Ва орд бо чашм мебинем ки амхел аз дастон ҷудо шуд. Тамом 2 қошуқи дигар авған. Ман рецепта дар писани менависам. ҳамаша ба бигирем пурра карда тайёр кунед. Намихел
мебаримша вақте ки зуламо мераса дар ҷои гармӣ мемонем мераса тунукш мекунем орд мекунем камтар тунук мекунем болошам орд карда тунук мекунем худаш орд аллакай дар хамир мешина орд карда намхе мебурем бо намхе буриданак чизо ба стаканам мешава чизе ки дошта бошен бо ҳамо бубурен меша ки ба корча хали ромбик бубурен ӯ хел баурсакшунам ҳастай мондагиша бо мемонем бо рӯ мегира то иёша пухтана бо ӯшам тунук мекунем инам ха дӯстони азизи ман мондемша 15 минут истод бо рӯ гирифтак чанд қай ки рӯ бигира ҳамо қабо хушрӯ дами хушрӯ мекуна инам ха якта пухта гирифтаам мегирем аввал яду сеташа баъд алоб ки хушрӯ таспи як хел шуда боша ба чорта андохта мегирем аввал яду сеташа ма пухта мегирам месанҷам ба чорта тез мепазем мегирем агар каструли калон боша бо бисёртар ҳамроҳ карда пухта мегирем дӯстони азиз савол бисёр шуда буд ки барои ки шумо аз ютуб чанд пул мегирен ютуб барои шумо чанд қа пул метия ҳамин тарзи пулкоркунӣ дар ютуба дар назар доштан ҳозир айни ҳол ютуб умуман хел пултиш сус шудагия метия пул наметия не дар як моҳ тақрибан $5, $8, гоҳе $14 мешуд лекин мо пулоро гирифтан наметонем барое ки ҳами ҳозир картҳое ки мо пул мегирифтем через Россия буд ҳамаша маҳкам кардагиянд дар куҷое ки шумо AdSense кушоем ба ҳамуҷа карта гирифта метонен ман ба Россия кушода будам ҳозир намешава чанд пуле ки кор кардагия ягон тинша ма гирифта наметонам мумкин дига картаҳо бошам мо кофтем ҳозиража ягон карта наёфтем як сол зиёд меша ман аз ютуб пул гирифтагӣ нестам инам хе дӯстони азизи ман ютубам як хоббия як шавқай агар ки ҳавас дошта бошен бо дар ютуб мезанед тарзи канал кушоира кадоме ки мехоҳа барои бизнес барои ягон ҳавасаш барои ҳунар дошта боша бизнес ягон хел либосфурӯшӣ ягон парфюмерия метонен ки ютуб да бизанен чихел канал кушодан ҳамаша оди када мефаҳмонад ютуб да вақти видеоро тамошо мекунем вайда тезтар мефаҳмед тарзи пулкоркуниша инам хе дӯстони азизи ман инами намуд меша инами тарз меша шаклаш ба шакли гирд воздушни ково ки хушромадаген якча мешканам бубинен на дар онша бинен ково ки хушрӯай хушрӯа как мепазад ба ҳамин навора ба охир мерасонам сарбаланду хонаобод бошен то наворҳои оянда аллоҳ нигаҳбонтон бошад дар ҳаққи якдигар дуогӯиро фаромӯш накунед ҳамватанони азиз